دیروز 24 январи соли 2023 дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳин 48 нафар аз қурутоб заҳролуд шуданд. хушбахтона сокинон сари вақт ба беморхона интиқол дода шуданд. феълан вазъи заҳролудшудаҳо мӯътадил буда, баъди муоинаи тиббӣ аксарияти онҳо аз беморхона мураххас шуданд, вале ҳанӯз сокинони заҳролудшуда аз қурутоб таҳти назороти табибон қарор доранд. хушбахтона ягон талафоти ҷонӣ ба қайд гирифта нашудааст. аз раёсати тандурустии вилояти Хатлон ба пресс-натиҷа гуфтанд ки ҳодиса пурра зери назорат буда, вазъи заҳролудшудаҳо мӯътадил аст. барои муоинаи сокинони заҳролудшуда аз қурутоб, масъулини раёсати тандурустӣ, маркази давлатии назорати санитарию эпидемиологии вилояти Хатлон ва мутахассисони бо таҷриба аз вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ноҳияи Шамсиддини Шоҳин рафтанд. ба иттилои раисати тандурустии вилояти Хатлон, қисме аз беморон дар беморхонаи бемориҳои сироятии вилоятии шаҳри Кӯллоб ва боқимонда дар беморхонаи ноҳияи Шамсиддини Шоҳин бистарӣ мебошанд.